ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин, квартира, дача ва якчанд намуд гӯспанд ва гов рӯй кардагианд. Инчунин аз территорияи Москва ҳам хона рӯй кардагианд. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментари нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хеле хона лозим аст. Мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда ки 885 12 20 WhatsApp имо дорад. метавонед сурат маълумотро рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. хона дар территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб, Данғара, Турсунзода, шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳо ҳастанд ки бо нархҳои арзон бениҳоят хонаҳои зебо ва дигар намуд замин ва квартираҳо ки баҳри шумо қабул кардем. ва курси имрӯза бошад 111 сомону 50 дирҳам. дӯстони азиз, навора асар мекунем, марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. Компания яке бекзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс доранд. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷоҳо омада худашон мегиранд ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд. хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳад рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда меоранд. чанд мошинои люкс доранд ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дуруни мошин люксай, вайфай, пайфай, ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бекзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷи муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рест доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд ки ҳар рӯз рест доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. марҳамат, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон, ки хонаи дуошона аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт дар ноҳияи Шоҳмансур, маҳаллаи Фалакон. аз мости 46 то хонара 5 километр роҳ аст, яъне ки аз 46 то хонара 5 километр. ҷои беҳтарин, ҳамаш проектҳои навкати замонавӣ. маҳсулоти заминашон 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона дорад. 2 дар пой, 2 дар боло, ошхона, баня, кухни, калидор ҳамаш дар дуруни хона. хонаҳо ҳама кадомаш ремонтҳои замонавӣ бо сифати аъло кади ремонт кардагиай. маҳсулоти дуруни хона 100 квадрат. дӯстони азиз, об, свет мушкилӣ надорад. гирду ванаш ҳамашон маҳкам ҳастанд ва якчанд ҳам ниҳолҳои навам дорад ва кухни гарнитур, кондитсионер, термос ва дигар чизҳо ҳам доранд. яъне хона обшиб ҳамаи шароитҳои зиндагӣ муҳайё дорад. ҳамаш навору шуда, бо диққат тамошо кунем, баъд ҳамин акада тамос гирем. хона мега дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 729 000 сомонӣ ки боз муомила дорад. дар наздикиш мағоза, мақсад ҳамаи чизои лозимӣ дар наздикиш ҷои бениҳоят хуба. гирдуванаш ҳамаш атрофош хонаҳои зебо, коттеҷҳои зебо, яъне ки ҷош ҷои беҳтаринай. кондитсионер, термикс, кухни гарнитур, ҳама чизи лозимӣ барои зиндагӣ дорад бо сифати аъло. 729 000 сомон нархша мега, бо муомилаи хубам дорад. промои рақамҳои мегафони соҳибшон ки дар рақамҳошон WhatsApp доранд, рақамҳошон кор мекунанд. 729 000 сомон боз муомила доранд. боз тапча нахалид бо навесам дора барои ҷои мошин ва барои дигар чизҳо. марҳамат, дигар маълумоти пурра аниқша аз рақамҳои поёмда гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар территорияи ноҳияи Тоҷикобод. дӯстони азиз, тарафи ноҳияи Тоҷикобод, хоб пеши масҷиди ҷумъахонӣ гуфтагӣ аст, пеши стадиони Калон, парк, ЗАГС, ҳама чи бозор дар наздикишай. тарафи Тоҷикобод, ноҳияи Тоҷикобод, пеши масҷиди ҷумъахонӣ, стадиони Калон, парк, ЗАГС, ҳамаш дар пешаш. хонаи дуошона, проектҳои навкатӣ. 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 8 дар хона дорад. 8 дар хона болуш пушодаga, хонаи коробка, баня, ошхона, кухни, коридор ҳамаш дуруд астай. инчунин об свечам аст, яъне ки обуш ҳастай, свеча мегзаронед. хона хай навсохта, проектҳои нав карда, баъзе ремонт корош, яъне дар наводиси мондагиай. хоб дӯстони азиз, 4 дар хона дар поин аст мега, 4 тага дар боло ки калидор, баня, кухни ҳамаш дар пешаш. хоб наздикиш дар мега масҷиди ҷумъахонӣ, стадион ва ЗАГСхона, бозорам наздикай. ҳама чи мега дар наздикишай. дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдош мега дар назди хона.
Якумаш рақамҳои мегафон дастии 58 WhatsApp дорад, дуюмаш рақамҳои Россия кор мекунад 96 WhatsApp дорад. Аз тарафҳои ноҳияи Тоҷикобод пеши стадион бозор масҷиди ҷумъахонамаш дар пешаш. Метавонед бештар маълумоти пурра аниқша аз рақамашро гиред, бо ин нарх савдо дорад. Мегзарем ба сеюм эълони навбатӣ. дӯстони азиз, гӯспандҳои фурӯшӣ ҳастанд ки ва қатъи гов ва ғнаҷинои фурӯшӣ ки ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад, як чанд то ҳастанд. Гову гӯспанд 25 дона мегӯяд гӯспанд ҳастанд ки гӯспандҳои мақсад ки яхела ҳастанд ки гӯспанд аралаш. Хоб 9 та дига буқача ҳастанд ки ай 6 моҳа мегӯяд то 1 сола. хоб нархҳои гӯспанд, яъне ки ҳамин гӯспанд ҳамин моло 1750 сомония як донаш ва ғнаҷинош нархҳошон 2800 сомония ҳастанд, бо савдо дорад. Ино қарор доранд дар ноҳияи Рудакида. ҳамаш мега якҷоя мега оптун мега метием. Хай бухтон маълумот ча мегирен. ғнаҷинош мега ай 6 моҳа то 1 сола ҳастанд ва 25 та гӯспандое ки мақсад ки ҳамхели оли. хоб ноҳияи Рудакида қарор дорад. Якумаш рақамҳои дастии 83 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои 06 да имо WhatsApp доранд. Якумаш рақамҳои 101 ини Тоҷикистон ахира 83 кор мекунад. Инаша мумкин кор кунанд ки дуюмаш WhatsApp имо доранд. Агар мега харидории аниқ боша мега арзонтар метавонед марамат занг занед. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки бо вагончааш қарор дорад дар территорияи Россия, Москва, Подмосковӣ, хоб город Сергееве, Посад, Деревная, Слободка, посёлкаи Диваней. дӯстони азиз, 6,5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дута вагончаи отдельни дорад ки барои зиндагӣ кардани ҳамаи шароитош дурушта муҳайё барои зиндагӣ мешавад. гирди вагонаш пол ниҳод маҳкамаи об свет ҳастанд, газ, свет, хоб электричка мегӯяд аз аминҷа мегӯяд то электричка мегӯяд 2 километр роҳ ҳастанд, супермаркет мега ҳастанд, роҳ мегӯяд роҳи асфалт ҳастанд, хоб мактаб, садиқ ҳама чизо дар наздикишай. хоб бо сомонӣ фурӯхта мешавад бо нархи 90 000 сомонӣ дӯстони азиз ва рублкати 80 000 рубл ки бо муомила дорад. парамои рақамҳои соҳиби ҳамин замин ҳастанд ки WhatsApp дорад. Як бародари тоҷик мона ки ҳуҷҷатчам ҳаста бо маълумотча мегирен. ҳамаи шароитош муҳайё. Подмоскови город Сергеев, яъне ки ҳамхали Сергеев Посад, Деревна Слободка, посёлкаи Диваней. гирди вагонаш пол ниход забор сад дута вагонча ҳамаи шароитои муҳайё ҳастанд. агар харидори аниқ боша мегӯяд бо арзон мекунед, срочна нархшам беҳамон арзон ҳастанд. ин хел нархуда редки меғалтанд. агар ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед, агар шумо фаҳмида, шумо дар ҳамин рақамҳо поёмда занг занем, ба шумо ҳамин яккаи тоҷикмон ҳамаша фаҳмода метавонад марамат тамос гирем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон ки бо сохтмони нопурра бо хона қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Хуррамзамин, лаби канал, ҷои беҳтарин об ва свет мега мушкилӣ обуш ҳастад. светча мегзаронем. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хонаи коробка кардагӣ ҳастад ки як камаз дига шебен, як камаз дига қум, ҳуҷҷатош 100%, магазин дар наздикишай. хоб якта калидори дига, як веранти дига дӯстони азиз дорад. як калидор, як верант дурушта дӯстони азиз, пеши канали об 4 дарадига хона ва 6 сотиқи дига замин инчунин ҳуҷҷатчам ҳастад. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки бо муомила дорад. парамои рақамҳои Мегафон Тоҷикистон ва рақамҳои Россия WhatsApp дорад. агар мегӯяд харидори аниқ бошад, бо муомила ва савдо дорад. хоб шахсоне ки аз территорияи Данғара хоҳиш мекардед, ина ҷои обдоруш будай бо канал дар пешаш марамат дига маълумотои пурраша гирем. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, чизе ки барои реклама кардан бошад, марамат дар рақамҳои боло будае ки ахираш 2020 820 дар аввал имо васота сурат маълумот чарагем мо реклама мекунем. лайкотона фаромӯшӣ накунед, гузоред ва навори моро то охири видео тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи дашти Марзо. 20 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 6 тар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет ҳастанд, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни отдельни ва инчунин боғам дорад. яъне ки дарахтори мевадиҳанда, боғошкати оғул, ошхона отдельни. 20 сотиқ дига замин деҳаи Марзо гуфтагӣ ҳастад, деҳаи дашти Марзо. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 290 000 сомонӣ ки бо муомила ва савдо дорад.
خب کدام یک از تراتورای فیض‌آباد که هم خیلی خنکی لازم باشه با زمین کشود و باغ کتی مرمت زنگ زنیم بیشتر معلومات چه گیریم. شما از کدام تراتور با شما خانه زمین کوارتیر چیزی که با شما اگر لازم که باشد در تای کامنتر منوشید ما در ویدیو آینده با شما یافته پیشکش می‌کنیم که اگر با شما ما در روی کردن ما با شما ویدیو می‌کنیم پیشکش می‌کنیم. با خاطر مهنت ما یا لایک را فراموش نکنین گذاریم دوستان عزیز و سیلک نوار ما رو پدیدساز کنین تا آخرش همین نوار ما رو تماشا کنین. میگذاریم با هفتم خانه فروشی. باز یک خانه فروشی نازی حولگی است دوستان قرار دارد در شهر کلوب در جامعه زربدور گفتگو است دهه 18. همین خیلی معلومات چه صاحبش نیستیم. 6 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 در خانه کردگی است که آب و سفید میگد هستیم. حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی دارد. خب 125,000 سوم نرخ خانه است میگه صاحبشون با معامله دارد. ریمون میگه کردگی است. خب رقم‌ها در پایین ویدیو است کدومش بود هم خیلی خانه که از تراتور کلوب که لازم باشد معلومات بیشتر معلومات از خودشون گیریم. دوستان عزیز باز تکرار میکنیم برای که برای ما مهم است شما در اگر هم خیلی خانه فروشی برای رکلام کردن خانه زمین کوارتیر هم گوگل هم اپارات آپشن چی محصولاتی که برای رکلام کردن باشه معلومات در رقم‌های پایین 2020 روی کنین ما رکلام دا میگذاریم. فقط لایک و فراموش نکنید اول تا آخرش تماشا کنید. هشتم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی است دوستان که خانه دوشونه قرار دارد در شهر دوشنبه نویای سینا کوچه دوستی کالخوز کمونیسم 4 کیلومتر میگه از پلی‌تکنیکوم. 4 سوتیق زمین مساحت دارد که 3 در خانه کردگی تیار آشخانه، حاجتخانه، آشخانه، بانیا، کوخنی دارد دوستان عزیز. خانه با همه چیز چورش میگه فروخته میشود. خب ترمیز، کاندیشنر و دیگر چیزهای لازمی کوخنی گارنیتور، خالدنیک هم خیلی چیزا دارد. خانه میگه دو آشونه خانه است میگه پروژه‌های دیگه هم هست میگه فوندامنتش تیار است و بخوام معلومات چه میگه نرخش میگه 380,000 سومانی است میگه صاحبش با معامله دارد و خانه گیدوانش پول خود محکم با همه شرایط زندگی یگون کمودش نگفتیان رقمش رقمای مگافون واتساپ دیگه معلومات پورا و انیش از خودشون گیرین. دوستان عزیز به خاطر مهنت ما یا لایک را فراموش نکنید گذاریم برای ما خیلی برای ما مهم است لایک فراموش نکنید و از کجای با شما خانه زمین کوارتیر ماشین لازمه نایسه ما پیشکش میکنیم. نهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی از تراتور دوشنبه پایتخت تراتور گیپرازم دوروزه چیمتپا پیش مسجد با بیشتر معلومات میگیرین. دو خانه کوارتیر است که در 4 ماشین قرار دارد 35 کوادراتی متر با سفید تامین است حاجتخانه آشخانه بانیا کوخنی پیش مسجد. خب خانه با همه چیز چورش میگه فروخته میشود. از جد استرالی ماشینا آپشن کاندیشنر مبل تلویزور خالدنیک همه شرطش میگه قطعی زندگی میکنی. نرخش میگه 306,000 سومانی همین خیلی نرخ موندیان نرخش 306,000 سومانی است دوستان عزیز با همیره بخوای معامله میکنن. خب رقمش در پایین ویدیو هست میتونید معلومات پورا و انیقش از صاحبشون گیرین. 35 کوادرات دو خانه در 4 ماشین ریمونت های بهترین با صفت الوکاتی. یگون سوالتون باشه یگون معلومات ایلوگی خود نگر فهمیده در همین رقم‌های پایین زنگ زنید با شما ماشه فهمیده میتونم. دهم کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی است که قرار دارد در شهر تورسون زوده ریگر پیش کورگاوی پنجم میکرورایون پیش مکتب. دوستان عزیز خیلی معلومات بیشتر میگیرین. خب نزدیک کورگاوی گفتگو است پنجم مکتب صدیق در نزدش. خب دو خانه کوارتیر است که در 4 ماشین قرار دارد 56 کوادراتی متر. باب سفید تامین است حاجتخانه آشخانه بانیا کوخنی از جهت کاندیشنر و دیگر چیزهای لازمی هم دارد. و خالدنیک هم قطعش میگه هسته بخواه دیگه چوش بختور میپرسین نرخش میگه 240,000 سومانی است میگه صاحبشون با معلومات های کمبودی و پورا انیش از رقم پایین دوستان عزیز خودتون زنگ زده گیریم. از کجای با شما خانه زمین کوارتیر لازمه نویسین اگر که ما گفتیم با شما پیشکش میکنیم. اگر شما یگون چیزی فروشی داشته باشین بخواین که رکلام کنین در کانال ما مرامت صورت با ما شد در واتساپ ایموی بالا بوده ایمو واتساپ مرامت روی کنیم ما رکلام میکنیم. فقط لایک بزنید چیزی که با شما لازمه نویسین پیشکش میکنیم. میگذاریم با 11 کوارتیر فروشی. کوارتیر فروشی نوبتی است قرار دارد در شهر کلوب یا محله شاهین بینای 28 حجره 11 آپشن محله شاهین بینای 28. دو خانه کوارتیر است که در 4 ماشین قرار دارد 48 کوادراتی متر با سفید تامین است حاجتخانه آشخانه بانیا کوخنی دارد. از جهت ترمیز کاندیشنر خب موتور هم زدگی است برای آب و دیگه چوش خب بوشکا میگه دارد.
خب در چهارم اشونه بینو خب нархаш мегӯяд 210,000 сомонӣ аст, бо мегӯяд муомила мекунад. доми 4 ошуна дар чорумаш қарор дорад. нархи квартира 210,000 сомонӣ аст, бо муомила доштааст. خب рақамошо рақамҳои вавилон аст, кадоми шумо ки лозим аст марамад дӯстони азиз занг занед. фақат лайк фаромӯш накунед, ҳамаш ба хотири шумо ки ҳамин хонаҳоро ба шумо пешкаш кардем. шумо ҳам агар реклама дошед марамад рӯй кунед, реклама мекунед дӯстони азиз. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи